Салом. Мехоҳӣ ки пулдор шавӣ? О, Мехоҳӣ ки соҳиби хонаву дар шавӣ? о, конечно. Мехоҳӣ ки миллионер шавӣ? О, чӣ бане? Пас аз ҷоят хеста? Давай. Ака. Ака. Қатима туалет намерен, ман тарсидестам. Рафтем. Дар як соат 13200 лайк. 1000 раҳмат симя барои падишкатон. Анаира актив меган, анаира падишка меган. Зинда бошен. Дальчи ҳам хебарем и корои шумо мора гарени мотиватсия мета ки мо дальчи бо барои шуморо пешравӣ кунем. Асал, рӯзи шафақат дӯзами кора кунем ку ҳамаш оли ҷаноб мешавад. Беақлӣ? Ту бисёри баъд фикр накӣ, ин ягон чизи безеб нестай. Ман негуфтестам. Боз ту фақат рӯзиша гуфтесам ку агар ҳамин кора кардем тамом ҳамаш со гладка идеально мешаванд чивар ку пас ҳаи кора кардан ма стопдова тура мегирам. Дига ягон атмаска намешавад, фақат туй зиндагимон оли ҷаноб мешавад. Ну что, тайёрен? Всё, тамом. Идарамо падарат налад гуфтум ки бадам хели видеорои накунен охи.